Мегум ҳаргоҳе ки баҳс дар бораи модар мерава, дилам ба хубиҳои падарам месӯзад. Охи падар ба мисли дарахте буд, ки агар меваам намедод, сояш басанда буд. Ба саломатии падар, ки 1000 бор ғуруромона хариду як борам ба мо мағрур набуд. Модар фаришта, падар қиблагоҳ. Мега ҳарчанд амакӣ болои дастҳош бардорам, ду дасти мубораки падар мефорам. Ба саломатии ҳамаи падарои рӯи дунё. Мегум чӣ замонае омада, ки дигар не рафиқ маълумаю, не душман. Ҳар касам ба манзалати манфиаташ инсоне аҷоиба. И харӯзо мо қатишон хуб будем, фақат чидаю чон монд, даки ҷоиш бад монде. Мега афтода дарахте, ки ба ғам менолид, ай захми табар ба ҷони ғам менолид. Гуфтам чӣ касе ба решаат зад табар, оҳ гуфто, ки ба зери сояам мехобид. Кош муҳаббататон мисли ҳамин дасту чашм мебуд, ки агар даст захмӣ шавад, чашм ашк мереза, агар чашм ашк биреза, даст чашморо пок мекунад. Кош шумо мефаҳмидем, ки моро мефаҳмем, вале ба рӯтон намеёрем. Мо сари дастархони хеле од меҳмони худмон будем. Дурустай, ҳар кас ба худша қадр қимат дорад, не ки бисёре аз шумо худнишонте будем. Мо ба шумо ҳамиқае ки арзиш додана нишон додем, баъдаш фаҳмидем, ки ҳе ба хок ҳам намеарзем. Амри бошад, ҷуброн кунем хубиҳоро чанд бору бадиҳоро 100 бор. Ҳамин оҷура, ту шери нари, не ки дар мобайни ҳамун круги худат мо хати ту гаштем. Ту гунаҳгор нестӣ, таразоту таромай. Зиндагӣ барои моро бисёр чизоро омӯхт. Мегӯм мо барои ҳар касе агар чӣ коре карда бошем, айтаи дил кардем, насибаи ягон татам нахӯрдем. Охи қурбони дил бирем, ки моли мардум хир нест. Мега ҳаргиз нахӯрем ғуссаи ҳарфи дигаронро. Оҳ гӯри падари ҳар касе, ки бихоҳад бади моро. Мегум нигоҳат ҳама вақт ба ҳамун як гили зарди худат бошад. Э бача, нашава бирай ҳавлии як аз гилчинӣ, ки биёй даҳотат одам фиргаштеса. Ишор шашир, бача. Мегум ки рӯзимонам ҳар чира дар дасти худост. Агар дар дасти бандош мебуд, ба ягон тамон намерасид. Мега ё раб, ту чунин кун, ки парешон нашавем, муҳтоҷ ба дари хонаи хешон нашавем. Беминнати ҳар як дӯст моро рӯзӣ биде, то аз дари ту бар дари хешон нашавем. Илоҳи омин. На падар будем, на модар, вале доғи ҷавонӣ дидем. Охи пирӣ он нест, ки бар сар бизанад мӯи сафед. Ҳар ҷавоне, ки дилаш шавқ надорад, пир аст. Ай худо, мехоҳам барои рафиқом умри боиззат, кисаи пири пул, барое ки лоиқ шанд. Мега даме бо дӯст ба сар бурдан ба сар дунё баҳо дора. Хуш он кас, ки дар дунё рафиқи бовафо дора. Дориам хеле рафиқ, роиш кун, ҷош даҳам. Вақте ки неъматҳои худо ба ман додара истода шуморшон мекардам, шуморо 1000 бор ҳисоб кардам. Э ҳазрати ишқ, оча, дастони ту доим ба дуо. Оча, ожанги рухат ҳарфи худо. Зери чархи фалак ҳеҷ гаҳе нашавам кош май оча ҷудо. Оча, қурбони туюм, нимаи ҷони туюм. Очае, очаи ҷон, гарди домони туюм, гарди домони туюм. Хастаи лек намегӯӣ ба кас, то ба мероҷи саранҷоми қафас. Бете оча, ки хастаи ма, и ҷон тангтарай танги нафас. Оча, қурбони туюм, нимаи ҷони туюм. Очае, очаи ҷон, гарди домони туюм, гарди домони туюм. Қозӣ дид, ки муттаҳам рафиқ шай, ҳукм надод, истеъфо дод. Мардак шинахӯрад. Ошномай. Як ҷурое дорӣ, ки ҳамин 3 рӯз телефонта киш, як ҷурат биё, агар пушти дар тақтақ кунад, занг биза, бигӯ: «Ака, рӯз сафед». Э, биё, шарт ку, як рӯз ногузашта тақтақ мекунад. И ҷурои ма гарения. Тамом, гапи ту, 3 рӯз пас во мекунем. Чо кардӣ? Ҷуроми хелиам, ӯ хелиам, 3 рӯз шид. Хай ҷуромаро хайбай се рӯз гузашта. Оли меояд хабарро мегирад. Оҳ, ана дидӣ? Ин ҷурое ки ман дорам, ту надорӣ тақ-тақ. Ин пули ягон ова ё пули мусрае. Хабаргирӣ омада. Ҷураи лахти ҷигар ман. Оҳ, синааш на. А бача се рӯза телефон кишта, я девонае чи ҳам қарзи ман наметӣ? Пеш биё. Пеш биё. Саид ман аст. Халифу, толям набахшидаи. Вақте ки сад бӯи муш мекунае бесумира ва дихта мулоқот файрод кардайта. Пиёда гардира. Оқай хатима осон нест. Ин ҳамияи худаш. Ин ҳами хелия. Бози бо дига ҷо мерем. Киҷо бирем? Киҷо? Ҳай ман мошин надорам, ман чапчапои зур дорам, мегардем. Сомонӣ рафтем, оперка рафтем. Дуруни боғи Рӯдакӣ. Ҳай бо чиз мефорад духтар. Ташна монди, оба пеши фонтано гузаштем, як қилқилу назади аям уҷо. Ман гушна мондам, гушна монди, ташна монди. KFC бидроем. KFC бидроем. Беёд мана занг зад, я минут. Алло. Лабай очаҷон. Чо кардиен очаҷон? Э бача, маем ҷомӣ. Маззатон гирехтай очаҷон. Падарон нестан хонада очаҷон. Ҷомии ме, ҷомии Фаридун. Не очаҷон, ман бекорам очаҷон. Бози мебиём очаҷон. Бози медром аптека очаҷон мебиём. Акай Фаридун девона шудай ту? Розичка, бахшиш. Очам занг зад, саростима бояд равам. Мара фаҳм. Ҳами гап зани, гап за, гап назани мехизм мерам. Охи ҳами гап ҳам зан чӣ фоида? Як аз 1000 сомон харҷ дорам, ин ҳами рӯз охирон срок аст. Тамом, я минуташ. Тамом, ҳами ҷабши ман миём. Куҷо? Миём. Стиле сияҳ, ранги Пеле, ранги Пакба у Дембеле, ҳайда шанбе ба Юнайтед Кингдом, рои накем зелен, рули гелик, замда велик, маранги тупака вели, айшуро бото дели. Сумухтай. О гап намезанам. Бандаш дабкая. Ина 1000 суми қарзат, и 500 сум писапулӣ. Ё шайхидам. Ай куҷо ёфтӣ? Корат набоша. Ҳама одаме ки бояд пула битиш ҳами ҷамия. Ҳова ҳами ҷамия, не ки ман ҳамида ҳайрон шудам пула ай куҷо ёфтӣ? Э, гӯш кӯ, зато ту карта бити, аҳамият надиҳ. Ой, на занг зад. Алло. Ҳова ҳамон ҷои гуфтагӣ да истодам. Майл. Ура ту бибӣ, ман ов мегирам миём. Салом алейкум. Овардед? Ҳо, овардам акаҷон. Бахшиш акаҷон, камтар дер шуд. Кайфо, кайфои шайхи араб. И дига хеле чо кардӣ? Ту? Сино бигиред! Бигиред!